салом ба кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. Ман ҳозир дар кӯчаи Моҳи Нав, дар территорияи Моҳи Нав ҳастам. Дар ин ҷо таъмир рафта истодааст дарро. Шумо мебинед технико дар ин ҷо мондааст. дар ин ҷо хонаҳое ки дар ин назди Моҳи Нав будан аз байн гирифта шудааст. ин территориё ки бошад бениҳоят зебо гашта истодааст. кӯчаи таъмири Моҳи Нав. шумо бинед ки чӣ хел роҳ зебо озода карда шудастанд. бародарони азиз, кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург, мо дар Моҳи Нав, дар территорияи Моҳи Нав ҳастем. дар ин ҷо ободонӣ шаҳру ноҳияҳо дар пешмондагӣ кор фаъолият карда истоданд. дар ҳар гӯшаву канори кӯчаҳо шумо мебинед ки терминал барои пул гузарондан ҳаст. ана боғи Моҳи Нав таъмир рафта истодааст. албатта ташвиш мекунанд ин тоҷикистон, яъне пойтахти тоҷикистон, шаҳри Душанбе бениҳоят зебову озода гардад. аз кӯчаҳои Моҳи Нав, территорияи Моҳи Нав. инҷо маҳкам карда шудааст барои он ки таъмир рафта истодааст. аз территорияи Моҳи Нав. бародарони азиз, тӯли 3-4 рӯз аст ки ман дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе гашта истодам ва дида истодам ки чӣ хел шаҳри мо Душанбе гулгул шукуфта истодааст, хеле ҳам зебо шудааст. боз таъмири роҳҳо, таъмири биноҳои баландошуно бениҳоят зиёд ҳастанд. аз ҳамон сабаб ман дар ин кӯчаҳо гашта истодам ки ин видеоро пешкаши шумо кунам, то ки шумо ҳам бинед ки чӣ хел дар Тоҷикистон, именно дар Душанбе навигариҳои бисёр ба чашм дида мешавад. касоне ки дар ғарибӣ ҳастанд албатта мехоҳанд ки видеои хуб, видеои нағз аз Тоҷикистон мардуми блогерои тоҷик бароранд, то ки онҳо Тоҷикистонро, ободии Тоҷикистонро боз хубтар наздтар бубинанд. шахсан худи ман 3 сол буд ки дар шаҳри Россия будам. акнун ба Тоҷикистон омадам ва хостам ки ҳамин видеои беҳтаринро пешкаши мардуми ғариб кунам, то ки онҳо бинанд ки Тоҷикистон чӣ хел пеш рафта истодааст, Душанберо бинанд чӣ хел зебо шуда истодааст. саломат бошем бародарон. ман будам Фариз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. албатта канали моро дастгирӣ кунед, видеоро поделиться кунед, то ки дигарон бинанд. дар видеои ояндаи мо видеои хуби аз шаҳри Душанбе бароварда мешавад.